барои ба шуғл ҷалб намудани занҳои хонашин як барнома омода гардида буд ки раиси шӯрои занҳои маҳалла будам. Ман ҳам хостам ки дар канор набошам. нусхаҳое ки ҳар як матоибро оварда ки мутоилаи 5 сол ба якдигараша такрор намекунад. ҳар якташ худаш бахос обу рангаша, худаш бахос чи мазмунаша. соли 2020 ки ин соли вазнин буд барои тамоми дунё, мо ҳунармандон дар хона бекор намешастем. мо агар ки 2 моҳ хонаба бошем, ҳамонам бо эҷоҷот машғул будем.